тоҷикистон кишварест дар қалби осиё, бо табиати нотакрору зебо, бо асрори нуҳуфтаи қаторкӯҳҳо, бо туғёни пуршабнами шаршараҳо, бо захираи бойи обҳои мусаффо, бо сарзамини сабзпӯшу шукуфо, бо набототу ҳайвоноти беҳамто, бо меваҳои шаҳдбору гиёҳҳои пуршифо, бо фарҳангу тамаддуни ғании асрҳо, бо ёдгориҳои таърихии бебаҳо, бо ҳунару санъати мардумии назаррабо, бо хӯрокҳои миллии лазизу гуворо, бо имконоти табиӣ ба сайёҳон муҳайё ва бо ояндаи неки равшану пурҷило. шароити мусоиди табиӣ ва иқлими Тоҷикистон барои ба роҳ мондани хизматрасонии муосири сайёҳӣ ва инкишофи намудҳои гуногуни он имкониятҳои беҳтарин муҳайё кардааст. тоҷикистони азиз дорои тамоми шароитҳо барои тараққиёту пешрафт дар ҳама самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб рафта, имрӯзҳо маҳбуби мардумони дунё гардидаву биҳишти рӯи заминро мемонад. дар баробари гуфтаҳои боло лозим ба ёдоварист ки мардуми мо дорои фарҳангу таърихи ҳазорсола ва аз қадимулайём меҳнатдӯсту меҳмоннавоз буданду ҳастанд ва ин василаи дигарест баҳри ҷалби таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилу хориҷ ки ин низ яке аз самтҳои пешбарандаи ҷамъияту давлат дониста мешавад. воқеан имрӯзҳо самти сайёҳӣ яке аз соҳаҳои сердаромадтарини иқтисодиёт дар ҷаҳони муосир ба ҳисоб рафта, дар бисёр мамлакатҳо он дар ташаккули маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, фаъолнокии тавозуни савдои беруна, таъмини шуғли аҳолӣ ва таъсиси ҷойҳои кории иловагӣ нақши арзанда мебозад. ба ибораи дигар, дар шароити ҷаҳонишавӣ сайёҳӣ мавқеи устуворро касб намуда ба одати мардумони сайёра мубаддал гаштааст. агар ба таҳлили коршиносони соҳа назар афканем, инсон барои омӯзиш, кашф ва сайру сайёҳат тамоми монеаҳоро паси сар менамояд ва чизе пеши роҳи ӯро гирифта наметавонад. ҳамин аст ки имрӯзҳо ҳазорон сайёҳ аз як кишвар ба кишвари дигар ба сайру сайёҳат мераванд. дар ин росто дар Тоҷикистон барои рушди тамоми намудҳои сайёҳӣ аз ҷумла сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ, таърихӣ, варзиши кӯҳӣ замина муҳайёст. яке аз онҳо варзиши сайёҳӣ ё худ сайёҳии варзишӣ мебошад. вазифаи асосии сайёҳати варзишӣ ба меҳмонон фароҳам овардани имконият барои машғул шудан ба ягон намуди варзиш аст. ба лавозимотҳои варзиши сайёҳӣ роҳҳои махсус мураттаб шуда, монеаҳои сунъӣ, майдончаҳои варзишӣ ва асбобҳои гуногун дохиланд. дар ҳақиқат Тоҷикистон аз қатори мамлакатҳое мебошад ки захираҳои зиёди сайёҳӣ ба монанди мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ, табиати ҳайратангез ва ҳаловатбахш, шаҳрҷойҳо ва сохтмонҳои наву муосир, осорхонаҳо, китобхонаҳо, боғу гулгаштҳои таърихиву тозабунёд дошта, таваҷҷӯҳи зиёди сайёҳон, дӯстдорони сайру сайёҳат ва шаҳрвандонро ҷалб кардааст. захираҳои сайёҳии кишвар дар ҳоли ҳозир на танҳо барои сайёҳон, балки барои шаҳрвандони мамлакат низ кашфношуда боқӣ монда. варзиши сайёҳӣ ин соҳаи мустақил ва иҷтимоӣ буда, тарзи ҳаёти муҳими ҷомеаи солимро таъмин менамояд ва воситаи самарабахши инкишофи маънавию ҷисмонии шахс, тарбияи эҳтиром ба табиат, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми байни халқу миллатҳо дар раванди ошноӣ на танҳо бо табиат, балки бо ҳаёт, таърих, маданият, урфу одати халқҳо мебошад. аз тарафи дигар, варзиши сайёҳӣ шакли истироҳати гурӯҳӣ дар фазои куллан табиӣ мебошад ки холӣ аз дастовардҳои техникаи ёрирасон буда, асосан барои фатҳи ҳадафи мушаххасе нигаронида шудааст. мақсадҳои худро гузоштем ки то соли 2023, яъне то охири соли 2022 ҳамаи корҳоере ки оиди ташкилӣ барои гузарондани мусобиқаҳои 2023 ҳаст ташкил намоем. инчунин судяҳои аз тарафи Федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ ақаллан 10-12 нафар доварони ин намуди варзишро, мураббиён ва мутахассисони ин соҳаро аз тарафи яке аз кормандони дар ин соҳаҳо таҷрибадор даъват намоем ва ин курсҳои омӯзиширо гузаронем. варзиши сайёҳӣ дар Тоҷикистон аллакай ба як намуди варзиши маъмулӣ табдил ёфта, сол ба сол ҳаводорон ва варзишгарони ҳирфавии соҳа дар мусобиқаҳои дохилу хориҷ ба дастовардҳои назаррас ноил гашта истодаанд. варзиши сайёҳӣ на танҳо як ҷузъи варзиш, балки як соҳаи махсуси мукаммал ва тарзи зиндагии худи сайёҳонро дар муҳити пурра табиӣ дар бар мегирад.
ورزش سیاحی یا خود سیاحی ورزشی میتواند انفرادی و عمومی باشد. дар федератсияи варзиши сайёҳии тоҷикистон қариб 11 намуди варзиши сайёҳӣ амал мекунад аз рӯи қоидаву қонунҳои амалкунандаи федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ. инҳо дохил мешаванд аввал варзиши сайёҳии пиёдагардӣ, варзиши сайёҳии кӯҳнавардӣ, варзиши сайёҳии обӣ, варзиши сайёҳии аспсаворӣ, варзиши сайёҳии вело сайёҳӣ, мото сайёҳӣ, баъд авто сайёҳӣ. дар ин ҷо варзиши сайёҳии бодбонӣ яъне паруснӣ туризм дохил мешавад, спелео туризм яъне даромадан ба ғорҳо ки ҳам як варзиши хуб аст барои сайёҳони хориҷӣ. баъд комбинированӣ яъне омехта якчанд варзиши сайёҳӣ якҷоя шуда як мусобиқаро ташкил мекунем. ҳаводорон ё худ сайёҳоне ки мехоҳанд сайёҳати худро пур аз хотираҳои фаромӯшнашаванда ва саргузаштҳои ҷолиб гузаронанд, варзиши сайёҳиро интихоб карда аз ин пушаймон нахоҳанд шуд. агар дар сайёҳати истироҳатӣ шумо шароит ва хизматрасониҳои сайёҳиро фардӣ интихоб намоед, пас дар варзиши сайёҳӣ ин тамоман дигаргуна сурат хоҳад гирифт. зеро тавре гуфтем, варзиши сайёҳӣ аксаран оммавӣ гузаронида шуда, маҷмӯи стандартии хизматрасониҳои пешакӣ ба нақша гирифташударо дар назар дорад, ки ба намуди муайяни истироҳат, инчунин ба табақаи иҷтимоии сайёҳон ва синусоли онҳо нигаронида шудааст ва дар як баста ба сайёҳон пешниҳод мешавад. бояд қайд намуд, ки таърихан сайёҳати пиёдагардӣ ва ё умуман хизматрасониҳои нахустини сайёҳӣ солҳои 40-уми асри 19 пайдо шудааст. томас кук, тоҷири англис, он вақтҳо ба таъсиси якчанд хизматрасониҳои сайёҳии дохили кишвари Англия дастиёб гардид. аммо бояд қайд намуд, ки пештар аз ин, яъне 8 августи соли 1876, табиби фаронсавӣ Паккард ҳамроҳи роҳбалади худ Бальма барои обутоб ва солимгардонии худ ба қуллаи кӯҳи Монблан ба баландии 4810 метр мебарояд. тоҷирон он вақт ба намуди нави машғулияти ҷисмонӣ чандон мароғ зоҳир накарданд ва бештар сайёҳонро ба осоишгоҳҳо ва истироҳатгоҳҳо ҷалб мекарданд. яъне ба тарзи дигар маҳз машғулияти ҷисмонӣ ҳангоми сафар дар табиати кушод боиси пайдоиши варзиши сайёҳӣ гардид, ки тадриҷан дар тамоми дунё паҳн шуда мақоми байналмилалиро гирифт. ҳамин тавр варзиши сайёҳӣ намуди сайёҳиест, ки ҳадафи асосияш тавассути хатсайрҳои мушаххаси пурмониyaи табиӣ, солимгардонӣ, обутобдиҳӣ, муттаҳидӣ, устуворию тоқатпазирӣ дар шароити релефи ноҳамвор ва обиву кӯҳсор дар шахсияти сайёҳ мебошад, ки имрӯзҳо миёни сайёҳони дохилу хориҷ ҳаводорони хеле зиёд дорад. таваҷҷӯҳ ба ин соҳа баъд аз солҳо дар байни олимон пайдо шуд. онҳо барои омӯхтани табиат, наботот ва ҳайвонот сафарҳо ва экспедитсияҳо ташкил карданд. давра ба давра сайёҳон, бахусус ҷавонони фаъол, бештар ба сайру гашт мешитобиданд, ба кӯҳҳо мерафтанд. кишварҳо варзиш ва тарзи ҳаёти фаъолро ҳамаҷониба дастгирӣ мекарданд. мусобиқаҳо гузаронида мешуданд. қоидаҳои гузаронидани сайёҳати пиёдагардӣ тасдиқ гардид ва ҳамин тавр соли 1949 варзиши сайёҳӣ ба иттиҳоди ягонаи варзишӣ дохил карда шуд. дар тоҷикистон бори нахуст барои тарғибу рушди самти варзиши сайёҳӣ аз соли 2018 нахустин ташкилоти ҷамъиятии федератсияи варзиши сайёҳӣ таъсис дода шуд, аммо бо сабабҳои гуногун он начандон фаъол буд ва бинобар ин дастаҳо ва клубҳои гуногуни алоҳидаи варзиши сайёҳӣ амал мекарданд, ки дар аксар маврид хусусияти тиҷоратӣ доштанд. танҳо аз моҳи сентябри соли ҷорӣ дар ба қайдгирии ташкилоти ҷамъиятии федератсияи амалкунандаи варзиши кишвар дар назди кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқи қонуни нави қабулшудаи ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш фаъолияташ расман дар ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда шуд. дар айни замон ташкилоти ҷамъиятии федератсияи варзиши сайёҳии тоҷикистон узви бевоситаи федератсияи байналмилалии варзиши сайёҳӣ мебошад ва дар назар аст, ки рӯзҳои наздик сомона ва саҳифаи махсуси худро дар шабакаи ягонаи интернет ва сомонаҳои иҷтимоӣ фаъол созад. то ҳозир дар тоҷикистон ин намуди варзишҳо буд, вале дар алоҳидагӣ баргузор мегашт, ҳамчун варзиши аз тарафи федератсия ё ки аз тарафи кумитаи варзиш
пазируфта нашуда буданд. Дар алоҳидагӣ аз тарафи клубҳо, велосипедрони кӯҳнавардӣ дар алоҳидагӣ мегузаштанд. Ва имсол 2023 мо аз ин намудҳои варзиш мусобиқаҳо дар сатҳи ҷумҳурӣ, чорабиниҳои оммавӣ, навъҳои мусобиқаро расман мегузаронем. инак аз ин ва баъд dastavу клубҳои варзиши сайёҳӣ ки дар алоҳидагӣ ва мустақилона фаъолият мекарданд имкон доранд дар ташкилоти ҷамъиятии Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон бо ҳам муттаҳид гардида як иттиҳоди мукаммали соҳаи варзиши сайёҳиро ташкил диҳанд. Умедворем ки ташкилоти ҷамъиятии Федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон минбаъд фаъолияташро дар самти ҷалби бештари сайёҳони дохилу хориҷ ба намуди варзиши сайёҳӣ ҷонлок менамояд ва мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиро роҳандозӣ мекунад. вобаста ба ин президенти федератсияи мазкур дар суҳбат бо мо чунин гуфт: мо соли 2018 федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистонро ба қайд гирифтем. мақсад аз ба қайд гирифтан ва ташкил кардани ин федератсия дар Тоҷикистон ки ташкил кардем ва хостем ки ҳамаи он клубҳо ва гурӯҳҳое ки дар Тоҷикистон оиди ин намуди варзиш ё ки сайёҳӣ буданд сарҷамъ кунем ва дар як федератсия ва барои пеш бурдани ин намуди варзиши сайёҳӣ хоб кӯшиш намоем ва мақсадҳоямонро амалӣ намоем. айни ҳол федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон ҳамин моҳи октябр дар CSD байналмилалии федератсияи варзиши сайёҳӣ ба овоз монда шуд ва аъзои расмии ин федератсияи байналмилалӣ гашт. дар назар аст ки солҳои оянд федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон мусобиқаҳои варзиши сайёҳии дохилу хориҷро бештар роҳандозӣ намуда бо ин ро дар ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон ба кишвар ва муҳайё сохтани инфраструктураи сайёҳиву варзишӣ саҳми арзанда мегузорад. яке аз чунин тадбирҳои судманд экспедитсияи Тоҷикистон мебошад ки бо дастгирии грантҳои президентӣ аз 25 марти соли 2023 то 25 марти соли 2024 дар сартосари Тоҷикистон гузаронида мешавад. федератсияи варзиши сайёҳии Тоҷикистон нақшаҳоеро ки имсол дошт онҳоро иҷро менамояд ва барои соли оянд ки мо нақшаҳоеро дорем аз тарафи кумитаи кор ба ҷавонон ва варзиш ва инчунин барои ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар намудан мо тайёрии худро мебинем. мо имсол базаҳои худро барои ин намуди варзиш аз қабили либоса лавозимотҳои варзишие ки дар кор буданд мо ташкил кардем ва базаҳои худро ҳам дар ҳар минтақаҳо барои гузаронидани ин намуди варзиш ташкил намудем. ва дар соли 2023 аз моҳи январ мусобиқаву чорабиниҳоеро ки дар тақвими чорабиниҳои бозиҳо тайёрӣ дида истодаем ва онҳоро дар сатҳи баланд мегузаронем. дар соли 2023 чорабинӣ бо нуфузи Туриада 2023 ки дар шаҳри Хвалинский Федератсияи Русия баргузор мегардад мактуб ворид шуд ва мо барои он тайёрӣ мебинем ки ин моҳи майи соли 2023 баргузор мегардад ва мо дар он ҷо варзишгарони варзиши сайёҳиро тайёр карда истодаем ва бо мутахассисон мо тамрин гузаронда истодаем ва дар он ҷо мо иштирок мекунем. манфиати варзиши сайёҳӣ ба саломатӣ ба ғоят зиёд аст. илова ба таҷрибаҳои нав ин варзиш яке аз воситаҳои беҳтарини тақвияту устувории бадан буда ҳамчунин яке аз роҳҳои партофтани вазни зиёдатист, зеро варзиши сайёҳӣ ин мубориза бо вазни зиёдатӣ буда машқу тамрини мушакҳо ҳангоми сайёҳат барои ташаккул додани чунин хислатҳо монанди матонат, иродаи мустаҳкам, муттаҳидӣ, қобилияти қабули қарорҳо ва дар якҷоягӣ кор кардан ёрӣ мерасонад. дар баробари ин муносибат бо табиат ва фаъолнокии оқилонаи ҷисмонӣ барои ором кардани системаи асаб, беҳтар кардани рӯҳия ва пурқувватӣ мусоидат мекунад. сайёҳии касбии варзишӣ мусобиқаҳоро бо додани дараҷаҳои тахассусӣ ва унвони устоди варзиш дар бар мегирад.
барои ин довталаб бояд як қатор сайёҳатҳоро бо зинаҳои муайяни мушкилии масир анҷом диҳад ва инчунин таҷрибаи пешбарии гурӯҳии сайёҳӣ дошта бошад. дараҷаи душвории хатсайр аз рӯи омилҳои зерин баҳо дода мешавад: дарозии масофа, давомнокии сафар бо вақт, миқдор ва намуди монеаҳое ки бартараф карда шуданд. дар маҷмӯъ 5 дараҷаи душворӣ вуҷуд дорад ки аз онҳо чорум ва панҷумаш дараҷаи муайяни тайёрии тарбияи ҷисмонӣ ва техникиро талаб мекунанд. сайёҳони варзишгар воқеан ҳам хатсайрҳои мушаххаси душворгузарро тай мекунанд. бештар онҳо тавассути роҳҳои табиӣ бо эҳтимоли зиёд убурашон сангин, чунончи роҳҳои ноҳамвору дараҳои яхпӯши хатарнок, жишҳои сангрезаҳо, шикастани яхбораҳо, дарёву шаршараҳои тезоб ва ғайра роҳ мепаймоянд. барои ҳамин ҳар як сайёҳ пеш аз сафар баромадан вазифадор аст ки гурӯҳи наҷотдиҳандагонро аз масири ҳаракати хатсайраш огоҳ намояд. яъне хатсайр дар куҷо гузаронида мешавад ва аз кай оғоз ёфтаю кай ба итмом мерасад. ҳамчунин онҳо бояд дорои телефонҳои ҳушманди муайянкунандаи минтақа бошанд, то дар ҳолатҳои зарурӣ тавассути он ба гурӯҳи махсуси наҷотдиҳандагон хабар дода тавонанд. дар баробари ин гурӯҳи наҷотдиҳандагон бояд донишҳои махсуси ёфтани роҳи ҳалли мушкилӣ ба амал омадаро дар ҳама гуна вазъияту шароити релефи ноҳамвору кӯфтор ва обӣ дошта бошанд. яъне гурӯҳ бояд аз тайёрии махсуси касбӣ гузашта бошад. бояд гуфт ки варзиши сайёҳӣ бо ёрии иттиҳодияҳои ҷамъиятии гуногун ба мисоли гурӯҳҳои махсуси наҷотдиҳанда инкишоф меёбад. онҳо ба ташкили сайёҳат ёрӣ мерасонанд. дар чунин гурӯҳҳои махсуси наҷотдиҳанда ки дар масири душвор амал мекунанд, одатан аз 6 то 10 сайёҳ иштирок мекунад. онҳо бояд дар ҳолати хуби ҷисмонӣ, инчунин дорои дониш ва малакаҳои махсуси техникӣ бошанд. аз онҳо талаб карда мешавад ки дар ҳама гуна вазъияти ғайри чашмдошт фаврӣ амал кунанд, зеро сайёҳон метавонанд муддати тӯлонӣ дар иҳотаи табиати берун аз техникаву технологияи ёрирасон қарор дошта бошанд. аллакай 2 сол мешавад ки ман ҳамроҳ бо гурӯҳи махсуси наҷотдиҳӣ кору фаъолият мекунам. ин наҷотдиҳандагони шаҳри хоруғ мебошанд ва ман онҳоро тӯли 2 сол аст ки омӯзонида барои наҷотдиҳӣ тайёр мекунам. имсол мо тавонистем ки 2 қуллаи бузургро фатҳ намоем ки онҳо қуллаи ҷунубу шарқии ҳақиқати Москав бо баландии 5739 метр ва қуллаи собиқ Маяковский бо баландии 6100 метр мебошанд. бояд бигӯям ки дар Тоҷикистон ин нишондодҳо ҳамчун дастовардҳои нахустин арзёбӣ мешаванд ва то ин ҷониб ягон нафаре аз гурӯҳҳои махсуси наҷотдиҳӣ ба ин ҳад баландӣ наваромада буданд ва нафаре ҳам ёфт нашуда буд ки дараҷаи дуюми алпинизм ё худ кӯҳнавардиро фатҳ намуда бошад. гап сари он аст ки барои фатҳи дараҷаи дуюми кӯҳнавардӣ зарур аст то якчанд намуд тамринҳоро бо талаботҳои душвори кӯҳнавардӣ аз худ кард. барои ин мо саъю талоши зиёд намудем. аслан миллати тоҷик аз қадимулайём дӯстдори сайру сайёҳат ва фарҳанг мебошад. бахусус наврасон ва ҷавонон дар роҳи пайдо кардани маълумоти беш аз таъриху тамаддун ва дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии кишвар ба боздиди ҷойҳои таърихӣ, мавзеъҳои сайёҳӣ ва шаҳрҳои бузурги ҷумҳурӣ завқи баланд ва хоҳиши зиёд доранд. воқеан агар аз як тараф барои рушди соҳаи сайёҳӣ захира ва имкониятҳои сайёҳӣ шароити инфраструктурӣ зарурӣ бошад, пас аз тарафи дигар нақши калидиро дар ин самт захираи инсонӣ, нерӯи дар шакли маданияти сайёҳӣ ташкил медиҳад. тоҷикистон сарзамини кӯҳсор аст ва бо табиати зебову нотакрор, обҳои софу зулол, таъриху фарҳанги бостон ва мардуми меҳмоннавозу некухисолаш қалби ҳазорон сайёҳони хориҷиро тасхир намудааст. ин аст ки ҳамасола садҳо нафар сайёҳони хориҷӣ ба тамошои манзараҳои дилфиреби табиати тоҷикистон, хосса кӯҳҳои сарбаафлоки Бадахшон ки бо номи боми ҷаҳон машҳуранд меоянд. соли оянда мо нақша дорем ки қуллаҳои аз ин ҳам баландтаро монанди қуллаи Карл Макс бо баландии 6723 метр фатҳ созем ва агар имкон даст диҳад, қуллаи Корженев ҳам бо баландии 7105 метр дар мадди назар аст. дар баробари ин бояд бигӯям ки фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ ҳам бо баландии 7495 метр дар нақшаи зинавии мо қарор дорад ва ҷои аз ҳама намоёнро ишғол мекунад, зеро қуллаи мазкур воқеан душвор фатҳ аст ва барои ҳамин мо ба қароре омадем ки зина ба зина фаъолият бурда малакаҳои кориамонро такмил диҳем ва баъдан он вақт барои фатҳи қуллаи баландтарини боми ҷаҳон Исмоили Сомонӣ саъю талош варзем.
постараемся на него подняться в том числе. имрӯзҳо бо дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳотҷой ва маконҳои дурдасти мамлакат инфраструктураи зарурии сайёҳӣ бунёд гардида истодааст ки барои ҷалби бештари сайёҳон баландбардоштани сатҳи некуаҳволии минтақаҳои деҳот ва пайдо гардидани ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ рушди устувори сайёҳӣ дар мамлакат заминаҳои мусоид фароҳам меорад. имрӯз иншооти хизматрасонию сайёҳӣ ҷиҳати ташкили истироҳати хушсифат дар ҳудуди тоҷикистон ба шаҳрвандони маҳаллӣ ва хориҷӣ таҷрибаи фаъоли пешниҳоди хизматрасониҳоро дар соҳаи сайёҳӣ бахусус варзиши сайёҳӣ истифода намуда истоданд. дар ин ҷода мақомоти маҳаллӣ ки аксар мавзеъҳои сайёҳӣ дар он ҷойҳо воқеанд барои рушди сайёҳии дохилӣ таваҷҷӯҳ намуда захираю имконоти бои дохилӣ самаронок истифода мегарданд. ин омил барои ташкили ҷойҳои навикорӣ ва баланд гаштани сифати зиндагии аҳолии маҳаллӣ таъсири мусбат мерасонад. барои рушди сайёҳии байналмилалӣ дар мамлакат тибқи ҳадафи стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 меъёрҳои қабулшудаи байналмилалӣ дар соҳаи сайёҳӣ дар амал татбиқ гардида нуқтаҳои қабули сайёҳон аз ҷумла фурудгоҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ ва маҳаллӣ, гузаргоҳҳои сарҳади давлатӣ ва терминалҳои нақлиётӣ ба таври муосир ба роҳ монда мешаванд ва имконоту бартариятҳои кишвар ҳамчун бренди сайёҳии ҷумҳурӣ васеъ тарғибу ташвиқ мегардад. стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ки тибқи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ таҳия гардида бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ шудааст, ҳамчун ҳуҷҷати асосии рушди соҳа ҳадаф, вазифа ва самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи сайёҳиро барои давраи то соли 2030 муайян намуда ба сифати унсури ташаккули нақшаҳо ва роҳнамои tashabbusҳои соҳибкории шаҳрвандон дар соҳаи сайёҳии кишвар нақши калидӣ дорад. ба ибораи дигар варзиши сайёҳӣ ё худ сайёҳии варзишӣ мисли ҳама намуди фаъолияти ҷисмонӣ дорои хусусиятҳои мусбати солимгардонӣ буда барои мусоидати рушди ҷамъияти солим саҳми арзанда дорад. дӯстдорони варзиши сайёҳӣ имконият доранд ки ба гӯшаҳои табиати нотакрору таҳқиқнашудаи кишвар ва сайёра сафар намуда бо ин роҳ баданашонро солиму устувор нигоҳ доранд ва саргузаштҳои ҷолибу хотирмонро бо худ ба ватан биёранд. варзиши сайёҳӣ аллакай ба як қисмати ҷудонопазири соҳаи сайёҳӣ табдил ёфтааст ва дар тамоми дунё рӯз то рӯз ҳаводорони зиёд пайдо менамояд, зеро варзиши сайёҳӣ чун дигар намудҳои варзиш ва сайёҳат ба саломатии шахс таъсири мусбат мерасонад. Бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаамонро ба поён мерасонем. хайр, ҳамеша дӯстдори сайёҳат ва варзиш бошед.